шумо дар Дубай сармоягузорӣ накардаед? ин имконияти шумо аст, ки дар Дубай бо ширкати беҳтарини Дубай Aeon and Trestle сармоягузорӣ кунед. Aeon and Trestle яке аз ширкатҳои машҳури Дубай буда ва шомили ҷоизаҳои зиёд гаштааст. мо шуморо роҳнамоӣ мекунем, ки бо ширкатҳои беҳтарини Дубай, Emaar, Miras, Dubai Property ва ғайраҳо сармоягузорӣ карда воҳидҳои беҳтаринро интихоб кунед. агар шумо пурсед, ки барои чӣ дар Дубай сармоягузорӣ кард? яке аз сабаб он аст, ки Дубай хеле бехатар аст. ба шумо ва оилаатон зиндагии хуб дар ин ҷо пеш бурдан метавонед. сабаби дуюм он аст, ки асъори Дубай хеле боиқтидор буда муддати солҳои зиёд иваз намешавад, чунки ба доллари амрикоӣ пайваст аст. сабаби сеюм он аст, ки иҷораҳо дар Дубай хеле баланд ҳастанд ва ин кӯмак мекунад, ки сармоягузорон дар як сол аз 7 то 10% даромади солона дошта бошанд. агар шумо мехоҳед иттилоот бигиред, ки чӣ гуна метавонам дар Дубай сармоягузорӣ кунам, бо мо тамос гиред. ташаккури зиёд.